Ҳамтон салом алейкум, дӯстони азиз, шумо дар канали Таҷ Авто қарор доред. Бародаро, имрӯз шуморо аз нархнои мошинбозори Хуҷанд бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем. Бародаро, мармад Opel Astra G. Солаш 99 бародаро, мотори 1.6. Газашая айна? Газашая? Толка бензин бародаро. Мармад мошина обзор мекунем, хушро нигоҳ кунед бародаро. Не ҳолати Онти салони мошин бародаро, ду электропакет, коробкаш механика, пробегаш ҳозир мебинем бародаро, салону латта, пробегаш чанд тако? Не ҳолати қафои мошин бародаро. Ду круг камтар мӯлтар бародаро. Нарх чанд гуфтасед? Нарха бошад бародаро 56 000 сомон, мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 77 77 11. Ина бародаро, агар ки маъқул шуд, ба ҳамин номерро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. Ина бародаро, марҳамат BMW E60 қош. Мошин обзор мекунем бародаро, нигоҳ кунед. Соли 2009, мотори 2.8 бензини бародаро. Ҳолати баллон диск нав бародаро. Шор электропакет, мультирул, коробка вариатор, салоно кожа, люк дорад. Мошин вагон ме? Мошин вагони бародаро. Ҳолати салони қафои мошин. Пробега 128 будааст. Ҳолати қафои мошин бародаро. Расхода чанд мешад иноя? 13 4 расхода даст бародаро. Трасса камтара трасса. Нарх чанд гуфтед? Нарха бошад бародаро 135 000 сомон, мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот 92 222 20 01. Ина бародаро, агар ки маъқул шуд, ба ҳамин номерро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. Ина бародаро, марҳамат Daewoo Lanos. Соли 2002 бародаро, мотори 1.6. Мошина хай обзор мекунем, хушро нигоҳ кунем бародаро. Мошин керамика шудаги. Кузоваш ба ягон кора нест бародаро. Ҳолати салони мошин бародаро, марҳамат. Механика, пробегаш 221 000. Салону латта. Ҳолати салони қафои мошин бародаро. Си панҷ расидме? 35. Документош чӣ? Документи нав дина кардагӣ будиам бародаро. Нархша 35 000 сомон гуфтасиам, мошин боз савдо мешавад. Кузова ба ягон кора нест бародаро. Ин агар ки номеро телефон дар кор бошад, агар 98 502 00 41. Ина бародаро, агар ки маъқул шуд мошин, ба ҳамин номеро занг мезанед, мошина камтар арзон ка метиҳам. Марҳамат. Ина бародаро, марҳамат BMW E39. Солаш 1999, мотори 2 бензини бародаро, газаш ҳамай. Марҳамат, мошина обзор мекунем, хушро нигоҳ кунем бародаро. Ҳолати баллон диск миёна бародаро. 4 электропакет, мультирул, коробка автомат, салону латта, люк дора бародаро. Салону кожа ми латта ми салонаш? Кожа? Лахта? Ҳолати салони қафои мошин бародарои ма. Марҳамат. Не бародаро, бампер камтар кор дорад. Нарх чанд гуфтасед? Нарха бошад бародаро 55 000 сом гуфтасиам, мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот. Ин чанд? 92 ми сараш? 92 722 722 92 20. Не бародаро, агар ки мошин маъқул шуд, ба ҳамин номерро занг мезанед. Мошин боз савдо мешавад. Марҳамат. Ина бародаро, марҳамат, Мерседес сечка. Соле бародаро 2000 мотори 2.4. Мошинро абзор мекунем бародаро, хушрӯ нигоҳ кунед. Охи балон диск миёна бародаро. Дута электропакет, коробка автомат, монитор дора бародаро, пробега 292 000, люк дорад, салоно. Тагай лата айна? Салону латта. Ҳолати қафои мошин бародаро. Ҳолати қафои мошин. Газа шаймина? Газ, бензин. Утилизация техосмотр, тонировка чамая? Як моҳ дига тонировка. Нарх чанд гуфтасед? 85 камкари. Нарха бошад бародаро 85 000 сом мошин боз савдо мешавад. Рақамҳои телефон барои маълумот 92 732 66 86. Не бародаро, агар ки маъқул шуд, ба ҳамин номерро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад.